ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. мусулмонони рӯи дунё ва форсзабонони рӯи дунё, саломи худма ба ҳамаи шумо мерасонам. саломи гарму ҷӯшон аз тоҷикистон ба кулли мусулмонон ва албатта ҳар яке мо шумо дида истодем ин рӯзҳо дар Фаластин чӣ гапу хабарай, Израил. ака чизе ки ман дар интернет мебинам, албатта ҷигар месӯза мусулмононро вақте ки хелӣ мекунанд, ҷигари одам месӯза. ай ҷигарсӯзира хестам ҳамин видео обращениро кардам. хай кадоми дард моно бигем бо ин Афғонистон, заминларзае ки дар Афғонистон шид. фақат мо ай даст чӣ меояд дуо, мусулмоно мо тоҷико фақат даст ба дуо мебардорем, дуо мекунем ки поку парвардигоро ягон форсзабон, ягон мусулмони рӯи дунё ин рӯзоро набина. ай офатҳои заминию осмонӣ худованди бузург худаш моро нигоҳбон боша, поку парвардигоро худаш нигоҳбон боша. мо ҳам ҳамун бачакҳое ҳастем ки ҷанга дидаем. мақсад ма дар тори газ 53 хорафтагим чӣ мара аёдо меброя не и дар тори газ 53 хорафтаги у қадар грезое ки дар хони мо буданд, ҳалғову ҳашамате буд, ира ма ба гура мебарам. ин чизе ки дар дили ма буд, ма чизе ки дар кӯдаким дидам, уро ма ба гура мебарам. амхел худо ягон каса ин рӯзоро нишон натиҳад, ягон мусулмона ин рӯзоро нишон натиҳад. поку парвардигоро ҳама каса даст ба дуо мебардорем барои Фаластин, барои ҳама мусулмонои рӯи дунё ва гузаштагони Афғонистон, аз заминларзаи Афғонистон, зилзилаи Афғонистон даст ба дуо мебардорем. гузаштагиҳошона ҷойшона ҷаннат кана, зиндаҳошона сабри ҷамил ато кана. поку парвардигоро худо худод нигоҳбон боша мусулмонона. даст ба дуо мебардорем ҳама каса. бародарои азиз, поку парвардигоро мо мусулмононро худованд худод ҳидоят куну, нигоҳбон бош. аллоҳу акбар. худоёру мададгортон зинда бошед. ҳозир бо як хел хулиганои даври чингиш кин чиз дига фикр мекунам. шукронаи миллат кунем, шукронаи давлат кунем, шукронаи сулҳу салоҳ кунем ки мо сулҳ дорем, салоҳ дорем. охир биё гап назар миён дар нами хона чиштагӣ ки бе ҳечи бомба миёд дори трезата медор бум мекачи бе ҳечи. худо айни рӯзо паноҳ бидорад. тавба тавба тавба, даст бигирем, бомба гирем, тавба, ҳазорон бор тавба. худованд нигоҳбонтон. ягон гап пасту баланд гуфта бошам, узри зиёд. худо нигоҳбон.